ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои ютуб канали Саудо ТВ, мардуми ютуб, мардуми сарбаланди тоҷик, мардуме ки дурай ватан ҳастен. Ҳама каса созен ирӯз 29 декабри соли 2024 ҳазорубл 111 сомону 50 дирам дар бонкисхата. хушомадед ба канали Саудо ТВ. барои реклама муроҷиат бикунед. Замин, мошин, хона, квартира чизе боша роҳӣ кунед. навори баъдна реклама карда барем одамое ки мехаранд пешниҳодшон мекунем. иншоалло ба зудӣ савдо карда метавем. ирӯза наворда ҳастай. аз Файзобод квартира роҳӣ кардан, аз шаҳри Ваҳдат дача роҳӣ кардан, мерседеси фурӯшӣ арзонак роҳӣ кардан дар ноҳияи Рӯдакӣ. хонаҳои назди ҳавлигӣ ва квартираҳои фурӯшӣ қабул кардем дар дохили Душанбе бо нархи арзон. хонаҳо дар Ваҳдат. хоб хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Восеъ ҳастай. далчи хонаҳоро тамошо кунед. ба хотири пешрафти ютуб канали Саудо ТВ навора лайк занед, дар канал подписатсия кунед. чӣ қадар боша дастгирӣ кунед. ман навора сар мекунам. дӯстони азиз, дӯстони азиз, касоне ки дар Москва или Московский област қарор дорен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ширкати Акай Нозим зиёда аз чанд солҳо оиди ҳамин система кор фаъолият мекунанд. барои шумо 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои изистон бортонро мегиранд, дар як ҳафта ба Торкистон мерасонанд. дӯстони азиз, мақсад ҳар ҳафта боршон ба Торкистон сафар мекунанд. аз умми канали мо ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. чанд солҳо стажи коридор ҳамроҳшон кор кардем. бардор азиз, мақсад ба дили пир аз умми канали мо Саудо ТВ ба ширкати Акай Нозим муроҷиат кунед. бачаҳо азиз, мегзарем ба аввалин мерседеси фурӯшӣ. ҳамин мерседес эълон мекунем, ба қисмати хонаҳо мегзарем. дӯстони азиз, мерседес бенз кузов 202, солиш 94, ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Файзоба, нарх 38500 сомонӣ бо арзон мешава. бензин плюс газ, гази евро 4, объёмш 1.6, коробкаш механика, ҳолати хуби техникида қарор дорад. рақамҳои плюс 911 толка ватсапи холӣ. дӯстон, фақат дар ватсап нависонем ки просто рақамҳо занг занед, яке кор накна бо мақсад нагӯем ки номеро кор накеса. фақат ватсапи холӣ. салон камтор кор дора, балон 65%, ҳуҷҷат надора, алиш мешава ба мол. буқа боша, агар ягон буқа боша алиш мекунем. хулас алиши ба мол будааст. нарх 38500 ба сумми тоҷикӣ. худотон занг занед. 94 сол мерседеси кузови 202 дӯстон, занг занед. лайкро бзанед. далши қисми хонаҳо ва квартираҳо мегзарем. мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ роҳӣ кардан ки дар чорраҳаи Файзобод. квартира дар 6 этаж қарор дорад. квартира 50 квадрат, квартира якхонага, коробкаҳай, лифт дора, лаби раҳай. нарх 150 000 сомонӣ. рақамҳои ватсап 94 94 оиди квартира занг занед. дома мега 3 моҳ пас иншоалло меспоранд. чорраҳаи Файзобод 1 километр булуда ҳами квартираи коробкамон қарор дорад. касоне ки мехара 50 квадратай як комнатага метавонен ҳамира 2 комната кунен. далши зиндагира сар кунен. 3 моҳ пас ремонта сар мекунанд. иҷозати мақсад ремонт ҳастай. 3 моҳ пас ремонтора сар мекунанд. чорраҳаи Файзобод 1 километр боло, 6 этаж, хона, коробка. лайко қатъи поддержка кунен. чӣ қадар дастгирӣ зиёд шава, шумораи хонаҳои арзон дар канали Саудо ТВ зиёд мешава. мегзарем ба сеюмин дачаи фурӯшӣ. дачаи фурӯшӣ роҳӣ кардан ки дар шаҳри Ваҳдат ҷамоати Нумон Розиқда қарор дорад. лаби дарё. очень хороший место меган. 80 000 сомонӣ, 4 сотиқ замин дорад. боз мақсад инами састани ба семенблок бардоштиянша. ҳамин ҳолат кардан касоне ки мехарад дар рақамҳои ватсап 0505 ҳозир метавонен занг занен. боз маълумоти бештарша бигирен. 80 та дачаи фурӯшӣ шаҳри Ваҳдат ҷамоати Нумон Розиқда қарор дорад. касе ки мехара ина марамат аз умми ютуб канали Саудо ТВ занг занен. хонаҳои роҳӣ мекунен. мо дар ютуб канал, дар тиктоки инстаграм рекламаш мекунем. тиктоки инстаграм мо бо номи Саудо ТВ ҳай. мақсад дар поист нависен меброра гузашта хонаҳои живоя тамошо кунен. дар ютуб канали Саудо ТВ, баъдан тикток, инстаграм хонаҳои арзон. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастай ки назди ҳавлигӣ 5 ҳуҷрага, масоҳати беҳад калони 5 сотиқ замин.
ана ҳамин хона барои зиндагӣ кардан таппа тайёракай. дарвоза часпондагӣ, масоати 5 сотиқ замин, гирди хона маҳкам кардагӣ, хона болош пӯшондагӣ, ремонтҳои фасон кардагӣ. хоб 5 дар хона калиддор бо 5 сотиқ замин. хоб хулас медорен зиндагӣ мекунен. алишам мешавад ба мошини арзон боша, мақсад болои сумон бутан меган. ҳамин хел вариантҳо қатӣ алишам мекунем. 240,000 сумон. хоб 5 сотиқ 5 ҳуҷра. ҳамин хона бояд дӯстон дарҳол савдо карда шавад. рости як ҳафта мешавад ҳамин ютуб тамошо кардани ютуб ба гуфти баъзе подписчикомон дар ҳамин интернет дар ҳамун Русия соз тамошо карда шесай. бачаи азиз, фақат чӣ қадар метавонед лайкҳоро бизанен ки наворомона шумораи тамошобинош кам шесай рӯзу рӯз. фақат дастгирӣ. панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 4 ҳуҷрага масоати 6 сотиқ замин, ҷамоати Чорбоғ, деҳаи Гулбоғ, Тойкара, сари ҳавз, шаҳри Душанбеда қарор дорад. 250,000 сомонӣ нархи хонаи фурӯшии рӯза. оиди хона маълумоти бештар рақамҳои 8112 занг занед. чиҳеле ки дар раст мебинед хонаҳо ана ҳамин ҳолат кардагӣ далши ремонт талабай хонаҳо 250 муомилаш қатӣ. хона срочно бояд дарҳол савдо карда шавад. 4 дар хона кухни ҳамом бо арзон мешавад. харидори серьёзӣ боша агар хулас масоати 6 сотиқа заминиш қатӣ назди ҳавлигӣ 25 сотиқ боғам дорад. хоб баъдан бо квартира ҳам метавона алиш кана. варианти алишӣ ба квартира ҳам будааст. хулас нафарое ки хоҳиши алиш кардан дорен, нафарое ки хоҳиши харид кардан дорен, рақамошона мондем дар рӯи экрани шумо. худотон бо занг бизанед, масъя кунед. чӣ қадар лайк зиёд шава мо хурсанд мешавем бачаи азиз. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. ҳастаи бачакое ки аз восе бошав моро тамошо киста боша бошагар қайд камонен. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 4 ҳуҷра масоати 8 сотиқ замин, ҷамоати Худоё Раҷабов, ноҳияи Воседа қарор дорад. нархи хона 170,000 сомонӣ. срочно фурӯшӣ. Восед, ҷамоати Худоё Раҷабов, деҳаи Осмонбика. хоб 8 сотиқ 4 хона. маълумоти бештар бо телефон обсвет дора мега алиш мешава. варианти алишӣ ба мошинтона мебинем. об нигоҳ кунед дар ҳамиҷа қарор дорад. хона ҳамин ҳолат. хоб масоатшам калонай 8 сотиқ бениҳоят калон. хоб касоне ки серьёзи харидор ҳастанд ҳамун нафаро занг зада маслиҳат карда бигирем бачаи азиз. навора ба лайко поддержка кунен. наворда лайк занен. дар ютуб канали Саудо ТВ подписатсия кунен агар ба шарти шумо хонахар бошен. чунки мода хонаҳои арзон рӯӣ мекунад ҳолатҳое мешавад срочно савдо бояд шавад. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки ишам дар ноҳияи Восе. 4 ҳуҷра масоати 4 сотиқ замин дорад. хоб рақамош барои тамос 4123 Воседа 180,000 сомон мега. хоб канализатсия доштааст. беҳтарин ҷои зур. хулас ана ҳамиҷа хонашон қарор дорад. маълумоти бештар хона кадом адресай рақамҳои 4123 хитом бо занг зада маълумотша бигирен. ҳамин қа ки 180,000 сомонӣ мега. вақте ки дӯстон хонаҳотон роҳӣ карден аммо адресоша фасон кард нависонен. мисол ҳамин хона дар Восе кадом ҷамоат кадом деҳа ҳамаша нависонен. мисол хонаҳотона дар куҷое боша ба ҷамоат хонара кай сохтен ҳуҷҷат дора надора ҳама адресора нависонен. мегзарем ба ҳаштумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 2 ҳуҷрага квартира дар дуюм ошиёна 57 квадрат метр. хонаамон коробкаҳай 2 хонага 57 квадратам хеле ҳастае, мақсад кам нест. рӯ ба рӯи бозори марказӣ хоб ноҳияи Файзобуда қарор дорад. нархш 217,000 сомон савдо карда мешавад срочно. духонага хона дар дуюм ошиёна дуюм этаждай. хоб
дар омада ремонт бикунен, мақсад иҷозат дорад. Перегородкуш чихелезен ҳамин ҳолат кадаги свет об дора. фақат алиши вариант ба мошин алишам карда мешавад ба нархи хел 217,500 сомонӣ нархи ҳамин квартираи коробка. бештари маълумот худотон дӯстон бо занг занед аз номи ютуб канали Саудо ТВ. хулас занг бизанед бачаҳо. мегзарем ба нӯҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дукомната квартира дар сеюми шиёна 52 квадрат, анаишам дар ҳолати коробка қарор дорад. далши ремонталаб, шаҳри ваҳдат, назди бозорчаи Гулистон да қарор дорад, назди беморхонаи марказӣ да хулас қарор доштааст. 225,000 сомонӣ нархи квартира ирӯза муайян шуд. маълумоти бештар худотон бо занг зада маслиҳат карда бигирен. нафароне ки мақсад комнатаотонро аренда метен, нафароне ки аренда комнат мекувен, студентое ки мақсад квартира мекувен ва баъдан одамое ки заминотонро дар фурӯш гузоштанен, одамое ки заминхар ҳастен ё ки срочно хонатон дар кораи хонаотонро мақсад аз хонаотон хезондан, оиди масъала дар ватсапи мо дар аввал дар охир рақамҳо мондагиай муроҷиат ки мо навори баъдина реклама мекунем барои ҳама одамои доштагӣ. худошон ҳама одамои доштагӣ зангтон мезанад дӯстон. мегзарем ба 10-умин квартираи фурӯшӣ. мерем тарафи хуҷанд, мерем ака. яҳуҷрага квартираи фурӯшӣ дар аввалин этаж 29 квадрат дар 33 микрорайон доми 34 шаҳри хуҷанд. нархи квартира 230,000 сомонӣ мега, 29 квадратни метр. хоб ҳамин ҳолат кардаги нами состояни ремонти фасони хушрӯ кардаги. хоб банияшам зур, ҳоҷатхонашам фасон, дохилои хона ҳам соз, хулас кухнишам фасон кардаги. 230 мега, 33 микрорайони шаҳри хуҷанд доми 34 адресаи дӯстон. худотон бо маълумоти бештар оиди ҳамаи квартира занг зада маълумоти пураша дастрас бикунед бачаҳои азиз. навор да вақте ки навор маъқул шуда боша лайкора бизанед, баъд дар ҳамун канали Саудо ТВ подписатсия кунед, чӣ қадар бошад дастгир кунед, дастгири шумо пешравӣ кор мебошад бачаҳои азиз. мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар 4 этаж 44 квадратни метр душанбе политехникумда қарор дорад. 420,000 сомон нархи ҳамин дуҳуҷрагае ки ремонти фасони хушрӯи замонавӣ кардагиай. просто медорен зиндагиро сар мекунен. дуҳуҷрага 4 этаж, хоб 44 квадрат, кирпични дом мега. хоб ремонти фасон хушрӯ кардаги, ванна, ҳоҷатхона, кухни, бания ҳамааш хулас 100% тайёрай. балконам дорад. наздикишда мактаб Садик глазное больницаву чӣ мега поликлиникаву дигаро хулас ҳастай. худотон бо маълумоти бештарша занг занен. политехникумда қарор дорад, шаҳри Душанбе. касе мехара худошон бо занг занад. соз аз мо навор кардан, маълумот расондан, аз шумо лайкора ҷиқидан. мегзарем ба 12-умин квартираи фурӯшӣ. ана квартира, мана квартира. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки яҳуҷрага квартира дар аввалин этаж 33 квадратни метр Маяковский дар Маяковский қарор дорад. душанбеда 378,000 сомон нархаш. маълумотш да оиди еми хона рақамҳои 94 занг занен. отопление дора. хонаи фурӯшӣ дар маҳаллаи Маяковский пушти мактаби 37. хона бо балкон 37 квадрат. хона таъмир дорад, отопление кор мекуна, ба чизу чораш фурӯхта мешавад. ҷош хулас ҷои нағзай. касе мехара ҳамун нафаро ина марамат занг бизанен, муомилаи чотка ҳам мекунанд. дар ӯ таги комментария ҳатман нависен аз куҷо то чанд сомона шумода хона дар кор. мо навори баъдина ҳаракат мекунем аз рӯи ҳамун комментариҳои шумо хонаҳоро навор кунем. паслед нира дастгирӣ систай не ки мо хонаҳоро фақат аз душанбе мондесем. чӣ қадар метонен лайкора бизанен, наврора падилиса кана фуромӯш накунед бачаҳои азиз.
مگذاریم با 13مین خانه فروشی نزدیک حولگی که 1 سوتیق زمین مساحت دارد. خانه فروشی 3 حجره مساحت 1 سوتیق. دوشنبه سراسیاب مسجدی سراسیاب قرار دارد. 435,000 سومونی رقمای 16 حوزه میتونین باز معلومات بیشترش بگیرین. سروشنا فروشی 3 حجرگه خب کانالیزاسیا دارد، سویت آب دارد، پس یعنی در سنتر خلاص خانه من میگه قرار دارد. همین قکی مساحتش 1 سوتیقه چه همو کوارتیر خریدن همین خانه زمینی 1 سوتیقه باشه فکر میکنم که سوزه بچه عزیز معلوماتی بیشتر زنگ زنین. و دوستان عزیز نوار ما تمام میشود. چیزی که یافتیم چیزی روی من کردن همش نوارتون کردیم. خلاص دستگیری کنین. میدونم در روزی روسیه تماشای یوتیوب کمتر مشکل شدگی شماره تماشابینا کم شدستان چقدر میتونین لایک رو زنین. تیک تاک اینستاگرام با نام سعودی تیوی گذاشته تماشا کنین. نمرای ما برای رکلام کردن ماشین زمین خانه کوارتیر چیزی باشه در واتساپ روی کنین رکلام کا فروش نمیگذاریم. نشاطی آدمایی که комната میکوین کو خیلی аренда квартира аренда комната یا نفرایی که خانه هاتون رو аренда میسپرین برداری که زمینشون در کره در کامنتاریا می نویسین. فقط در واتساپ نویسونین نواری باید نه اعلانتون میکنیم یافته میتیم ان شاء الله. لایک رو امونین ماکسیمال 500 سکنین زنده و سربلند باشین.